дар таърихи фарҳанги мардуми тоҷик ҳеҷ як анъана ва расму оини чун ҷашни хуҷастапай ва фархундаи Наврӯз азизу арҷуманд нест. Наврӯз пайвандгари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. ҷашни Наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин идҳои мардумони тоҷик буда, умри дарози беш аз 50 000 сола дорад. тавре ки аз номи он бармеояд, Наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта, дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. Наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. дар тӯли садсолаҳо Наврӯз ва оину маросимҳои марбути он вобаста ба идеологияи давлатҳои ҳукмрон борҳо ба тағйиру дигаргуниҳо мувоҷиҳ шудааст ва мардуми тоҷику халқҳои дигар дар ҳама давру замонҳои душвору пур аз ҷангу офатҳо аз таҷлили ин ҷашни зебои ниёгони худ даст накашиданд. оину суннатҳои тоҷикон дар айёми Наврӯз гулгардонӣ, фолгирӣ, пухтани хӯрокҳои наврӯзӣ бахусус суманак, таронахонӣ ва ғайра мебошад ки аксари онҳо то ба имрӯз миёни мардум роиҷанд. фасли баҳор яке аз фаслҳои зеботарини тоҷикистон мебошад ки дар фасли баҳор ҷашни Наврӯз истиқбол гирифта мешавад. дар фасли Наврӯз пиру барно якдил шуда якҷоя шуда ба саҳро баромада корҳои саҳроиро анҷом медиҳанд. ҷашни Наврӯз ба худ фазилатҳои хеле зиёд дорад ки халқ бо хурсандӣ, бо ханда, бо рақсу бозӣ ин ҷашнро пешвоз мегиранд. яке аз фазилатҳои неки Наврӯз ин аёдати пирони барно мебошанд ки одамон дар ин ҷашн анҷом медиҳанд. одамон дар ҷашни Наврӯз ба аёдати калонсолон рафта калонсолонро табрику таҳният гуфта ба онҳо саломатию умри дароз талаб мекунанд. аз онҳо таҷрибаи зиндагӣ меомӯзанд ва кӯшишу ғайрат мекунанд ки таҷрибаи онҳоро дар зиндагӣ истифода баранд. дигар фазилати ҷашни Наврӯз дар он мебошад ки деҳқонон ба саҳро баромада корҳои саҳроиро оғоз мекунанд. дарахтор қаламчак мекунанд, бехояшонро мулоим карда бо нияти нек ки дар оянда ҳосили хуб диҳад. хеле ман ба ёд дорам, аз хурдӣ ҷашни Наврӯзро бо тантана пешвоз мегиранд. дар ҳар як деҳа, дар ҳар як ноҳия ҷашни Наврӯзро якдилона пиру барно якҷо шуда бо сурудхонию бо рақсу бозӣ пешвоз мегиранд. дар айёми ҷашни Наврӯз калонсолон тавсия медоданд ки дар фасли баҳор дар ҷашни Наврӯз пиру барно якҷоя шуда аввал атрофи хонаҳои худ кӯчаҳоро тоза карда, рангу бор карда орот оротиянд, то ин ки соли навро бо як эҳсоси фараҳмандӣ пешвоз гиранд. дар диёри мо ҳар сабзаву гул, ҳар барги дарахт аз фарорасии баҳори зиндагӣ башорат медиҳад. гӯё баҳори сайёра аз кишвари биҳиштосои мо Тоҷикистон ибтидо мегирад. дар ҳар рамзу хусусияти Наврӯз зиндагӣ ва талошҳои аҷдодии мо барои ҳастӣ ва эҷоди як рӯзгори шоиста ва шукуфон таҷассум ёфтааст. баҳор дар тамоми гӯшаву канори ҷаҳон чун товуси хушқиром пару боли рангини хиш ба намоиш мегузорад. дар ин рӯз субҳи булурин медамад, насими атромез зулфи сияҳгӯшгули баҳманро бо нафаси гарми хиш шона мезанад. лашкари ҷафокори сармо бо шитоб рахти сафар мебандад. ғунчаҳо бо лабони ақиқгун механданд. сабзаҳо арғушт мераванд. яхистони дили кӯҳу даман аз нишоти омадани Наврӯз об мешаванд. Наврӯз меояд ва замину само ба ҷилва меоянд. сокинони сарзамини Наврӯз дар ин айём на танҳо ҷомаҳои кӯҳан аз тан ба дар мекунанд, балки ботини хишро низ аз ҳама кинаву хусуматҳои гузашта пок мегардонанд. дар чашмаи мусаффои ишқу ихлос дилу рӯҳи хишро шустушӯй медиҳанд. бо қалби пурмеҳру рухсораҳои шукуфотар аз чеҳраи гули офтобгардон якдигарро дар оғӯш мекашанд. Наврӯз ҳама ҳусн асту хубӣ ва ин арӯси афифу пок андешаи нек, кирдори нек ва гуфтори некро барои мардуми олам ҳадя месозад. ҳамин тариқ Наврӯз аз маъруфтарин ва маҳбубтарин ҷашнҳои мардуми тоҷик ва дигар халқиятҳо ба шумор меравад.
наврӯз ҷашни вохӯрӣ ва муносибати самимии мардум, ҷашне ки ҳам зану мард ва ҳам пиру ҷавон гирд меоянд, шодию хурсандӣ мекунанд, лаззати эстетикӣ мебаранд, ёдоварӣ аз гузаштагон менамоянд ва пайванди худро бо табиат баён мекунанд. наврӯз хусусиятҳои деринаашро бо пазироии рӯҳияи замони нав созгор карда, имрӯз он мавриди эътирофи ҷаҳониён қарор гирифтааст. насли ҷавони даврони нав аз ин падидаҳои умедбахш орзую умедҳои зиёд доранд, зеро зинда ва ҷовидон мондани анъанаҳои ниёгон бақои ҳастии миллатро нишон медиҳад. ин ҷашни кӯҳану ҳамешаҷавон барои мардуми кишвари мо бигузор тинҷию осоиштагӣ, хуррамию некрӯзӣ, сулҳу амният ва неъматҳои фаровон ато намояд. орзу ва армонҳои насли имрӯза низ ҷомаи амал пӯшанд. шодиву сурур ва хурсандиву нишоти кӯдакон дар осмони сафобахши рӯзгор танинандоз бошад.